номи хештан дар санги хоро шарт нест, зинда он номе ки дар дилҳои мардум ҷо шудааст. бо маданият будан ягон вақт аз муд намеравад. ман на танҳо як донишгоҳ хатм кардам. ихтисоси шумо чӣ аст? футбол тамошо намекунам. барои як мориба варзишгари ММА чӣ қадар маблағ мегирад? мо агар мақсадмона дар моли дунё кунем, моли дунёамо мегирезад. рӯзи маъмулии шумо чӣ гуна мегузарад? соати 12 мехезӣ. саҳар ба вақт. бале, барвақт. чӣ мехоҳед 13 кило барои нест кардан? манту ош. донише ки шумо аз худ кардед ҳаст? варзишгар бо бесарпараст варзишгар наметавонад шидан. клуби аҳмадро муаррифӣ мекунед. ҳастанд варзишгарое ки маршрутка пулӣ надоранд. фикри реванш ҳаст бо нафароне ки мориба карда будеду мағлуб гашта будед? реванш рости гап нуқтаро ман монде. жир немондем. нақшаҳои 5 солаатонро барои мо мухлисонатон гуфта метавонед ки чӣ аст? ҳамаи шароито ки муҳайё аст барои мо бояд парчами тоҷикистонро бардорем. мо 1 миллион намроҳ тақсим мекунем. салом. Ассалому алайкум Борис. Мумкин ба шумо акс гирем? бале бале имзои худро мегузоштед? маромат кай консерти навбатӣ не рӯзҳои консерти шуморо мо медонем. пас кай клипи нав мебарояд не дар бораи клип ҳам мо медонем. вай ба наздик мебарояд, дуруст? пас чӣ кай тарофаи нави оператори мобилии анор мебарояд? ман аз ҳамин рӯз шумо метавонед ки ба тарофаи нави диёр ултра аз анор пайваст шавед. 30,000 мегабайт интернети рӯзона, 35,000 мегабайт интернети шабона, 1000 дақиқа ба дигар шабакаҳои мобилӣ ва 50 смс. нархи ҳамаи он 65 сомонӣ дар як моҳ. имшаб барномаи хуб аст, вале бо чои найс барномаи мо боз ҳам нақстар мегардад. барое ки барнома боз ҳам нақстар гардад, ҳатман аз чои нави истеҳсоли тоҷикистон ки бо беҳтарин технологияи аврупоӣ истеҳсол шудааст истеъмол кунед. чои найсро мегирем, оҳистагак мекушоем, дар назди экранҳои худ менишинем, мерезем ва чӣ кор мекунем? ҳама якҷоя барномаи имшабро тамошо мекунем. бо чои найс барномаи имшабам найс аст. салому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони барномаи имшаб. номон ҳастед мамнун Борис Усмонов ва имрӯз дар меҳмонии мо нафаре ки мо дер боз мехостем ки ин нафарро даъват кунем, вале акнун фурсат пайдо кардем, имконият пайдо кардем ва ин нафар боз ҳам аз пештара дида бо ғолибиятҳои нав, бо муваффақиятҳои нав ҳамроҳи мо ҳастанд. имрӯз дар меҳмонии мо шумо Азам Ғаффоров, собиқ чемпиони WFCA ва ҳамзамон чемпиони ACA ва ҳамзамон чемпиони клуби Аҳмад мебошанд. ман шуморо хушомадед мегӯям. салому алайкум ҳамада. то ҷое ки ман медонам шумо чемпион ҳастанд дар вазни сабук. оиди клубҳое ки шумо ҳамкорӣ мекунед барои ман мехоҳам ки маълумот диҳед. оиди WFCA барои чӣ корро бо онҳо ба итмом расондед? ҳамзамон оиди клуби Аҳмад ва ҳозир бо ACA ман чӣ шуда истодааст? рости аз ахирҳои соли 2016 мо дар ширкати WFC ки клуби Аҳмад ба номи машҳур аст, мо дар оҷа контракт бастем то соли 2018 ки ман дар ин клуб чемпион шудам бо ҳарифи худ Имран Букуев ки яке аз бои беҳтарин шаб шуд. мо дар оҷо камарбанди ҳамо лигаи Аҳмадро гирифтем. баъди соли 2018 клуби Аҳмад ACA ҳардуш ки машҳуртарин клуб буданд, онҳо якҷоя шуданд. ACA Absol Championship Аҳмад ба номи клуби Аҳмад ки якумин мағлубияти ман дар барои камарбанди ACA буд. аз соли 2019 то имрӯз клуби ACA ба номи ACA якҷо шуданд. ҳозир мо дар ширкати ҳами клуби ACA баромад дорем. ғолибияте ки ба даст оварда будед инам боз ҳам дар клуби ACA буд. бале. ва дар як чорфинал шумо ғолиб омадед. умуман дар бораи худи ҳамон мориба барои мо камтар маълумот медодед? ҳиссиётҳо чӣ гуна буданд? умуман
боварӣ буд набуд оиди рақиб? ҳарифи мо ҳарифи арманӣ буд Мгм. ки беҳад варзишгари пурқуввату хелгирем машҳур буд аз ҷиҳати варзиш и ҳам аз ҷиҳати ӯзе чӣ хел мегӯянд хайб мегӯянд Мгм. беҳад номдор машҳур буд ва ҳам чемпиони файтнай буд. Мгм. барои мо бисёр ҳам бои вазмин гузашт, ҳам физически психологически беҳад барои мо мушкил буд. Хай худо ба шукр ки мо дастболо шудем. Бой хеле бигӯем фишори зиёд дошт. дӯстони азиз, агар ҳар яки мо дар дил худ соҳиби фаъолияти ҷамъиятии худ дар ҳар як коре ки мекунем нобаст аз оне ки дар варзиш аст, ки дар дигар соҳа аст, пешрафтан гирем, ман фикр мо мекунам бояд дар ҳамаи соҳа максимально бояд 100%. чӣ кадом соҳае ки набошад бояд тоҷик дар ҳамаи соҳа бояд аввалин мавқеро. шумо ҳозир чизе гуфта истодед, шоду равшан ҳарф зада истодед ва аз ҳама муҳим он аст ки шумо ватандӯст ҳастед, яъне патриоти ватани худ ҳастед ва мақсаду асосии шумо ҳам ҳамин аст ки ба худ шӯҳрат ба даст овардан не, балки боз ҳам миллат, ватанро муаррифӣ кардан аст. бале бояд ҳамаи мо барои парчам, барои миллат, барое ки мо хеле гирем, мо ҳамин тоҷик ҳам бошад, дигар миллат ҳам бошад, ранги мо ҳамун ду чашм дорад, ду даст дорад, ду бинӣ дорад, ки мисол ай мо ягон чиз зиёдӣ надоранд ки бо бигем ки мақсад мо наметавонем бо ҳамроҳи ва ё рақобат кардан. ба ҳамин хотир ҳамаи шароито ки муҳайё аст барои мо бояд парчами тоҷикистонро бардорем. беҳтарин. баъд аз оне ки ин муҳориба ба итмом расид, шумо ғолибият ба даст овардед ва умуман ҳастанд ку дар худи лига ҳастанд, берун аз он ҳастанд, ҳар як нафарон умуман таассуротҳои онҳо чӣ хел буд, чӣ мегуфтанд? нафароне ки шояд механдиданд пештар ва баъд аз муҳориба умуман фикрҳо дига шуданд. рости гап ҳамин муҳорибаҳои мара касоне ки тамошо мекард, ин муҳорибае ки ман мегузаронам ба забони русӣ гем зрелищни, мақсад ҳамин бое ки ахирон мо гузарондем бои года, мақсад бои сол ҳамин эълон кардан. ба ҳамин хотир агар шояд аз тарафи ҳариф ягон гапҳо набошад, не ки аз тарафи ҳама розӣ буданд, ягон гапам ҳичкас гуфта ҳам наметавонист, барое ки мо ҳамин нуқтаи хел бигем нуқтаро монде жирни монде бигем, жирная точка. Бисёр хуб. Тяжелая работа у судейского корпуса. Колено по корпусу. Потерялся Варнау. Это ненадолго. Еще одна скутка. Едва удалось. Есть тейкдаун. Одержал победу и отправляется в полуфинал Гран-при наилегчайшего веса Азам Гафора. азам то ҷое ки ман медонам шумо то синни 18 солагӣ бо варзиш ҳирфаӣ машғул нашуда будед. Сабаб дар чӣ буд ва фаъолияти варзишии ҳирфаии шумо аз куҷо оғоз шуд ва чӣ гуна оғоз шуд? сабабе ки то синни 18 солагӣ мо дар варзиш набудем, аввал ин ки мо аз яке аз ноҳияҳои дурдасти Тоҷикистон Моминобод дар оҷа шароитое ки варзишӣ клубҳои хеле варзишӣ толорои варзишӣ ки набуд он вақт ин соли тақрибан то 2010 гирифта набуд толорои варзишӣ. ба ҳамин хотир мо ягон ҷо набуд ки рафта варзиш кунем. шавқ зиёд буд. гӯштин миллӣ мегӯем худмон, ҳай гӯштино баромад мекардем, хегем ки рафта дар ягон толори варзишӣ машқ кардагӣ набудем. ай соли ки 2010 вақте ки донишгоҳи аграрии шаҳри Иваново дохил шудем, дар оҷа толорои варзишӣ ки соли якум дидем ба варзиш машғул шудем соли 2010. дар бораи донишгоҳи Иваново, аграрии Иваново гап задед. Кай ин донишгоҳро хатм намудед ва барои мо мегӯфтед ихтисоси шумо чӣ аст дар аст? рости гап аз соли 2015 ман дар донишгоҳи аграрии шаҳри Иваново дохил шудем, хатм кардем. ихтисоси ман технология переобработка мяса ими основи продукт. беҳтарин. кор кардед ё не? Не, рости гап дар ин ихтисос мо кор накардем, ба хотире ки якумин баромади ман дар оиди варзиш
коркарди гӯшт. о бале, Бисёр хуб. аз гӯшт хай бисёри масад калбаса сосиска хай абравот мекардем. не ки аз хотири дар муҳорибаи омехта ки якумин мусобиқае ки ман баромад кардам ахири соли 2015 буд ки ман дастболо шудам. ба ҳамон хотир ман худмо дар варзиш дидам. ба ҳамон хотир дига мо касбати ман наметавонам муроҷиат кунам ба ширкатҳои ҳасиббарорӣ гӯям ки ҳаст чунин мутахассисе ки умад ягон вақт фурсатам нашуд барои кор кардан. не фурсатам нашид ака оянда намедонам агар баъди варзиш агар мошт ягон сехи ҳасиббарорӣ ягон не ширкати ҳаст ҳасиббарорӣ агар хеле гирем агар варзиш намебуд дар хеле гирем фикр буда? нақшаҳо буд каме ҳам бошад ягон сехҳои майда ҳам бошад дар тоҷикистон бисёр хуб аст. барои хидмон мақсад барои тоҷикистон барои ҳасибои босифат. бале барое ки дар мо гӯшт ҳам ҳаст шир ҳам ҳаст барое ки якум группаи мо технология переработки мяса буд мясной продукт дуюм группа молочный продукта буд хеле ширӣ маҳсулотҳое ки ширӣ калд мақсад ами кефир қаймоқ ҳам чизо. ин то ҳозир ҳамон донише ки шумо аз худ кардед ҳаст дар ёд доред? бале дар практикаҳо мо мерафтем мисол буд чизое ки мо аз ҳамон гӯшт дар сехҳо мерафтем медидем ҳамчи хеле ай гӯшт мақсад калбаса сосиска ҳамхел чизоро тайёр мекардан хай серавно бо такрор кардан дар агар ба шумо ягон ширкати ҳасиббарорӣ гӯяд ки аз ҳам мехоҳем ки ягон тавсия дӣ барои мо кӯмак кунӣ кӯмак мекунед ё ки не? кӯмак мақсад ма бояд мекунам не ки бисёр қимат мақсад бояд дар уҷа мақсад сехи хидмон боша агар мисол ба як тавсия додан уҷа бисёр корои ман фаҳмидам бале баъд аз оне ки мартаба ё карьераи шумо ҳамчун варзишгар ба идмом мерасад ҳатман интизор шудан мумкин аст ки шумо як ширкати худа мекушоед. шояд барое ки ма хидма бисёртар дар риштаи варзиш мебинам. ман хиёл мекунам ки ман бисёртар ба варзиш наздик ҳастам. ба ҳамон хотир мумкин мар дар оянда дар риштаи варзиш вероятност ҳаст ки мураббӣ ё фикри реванш ҳаст бо нафароне ки муҳориба карда будеду мағлуб гашта будед? реванш рости гап хеле бигем нест бар мо бигем. мақсад ки мо дорем дар пеш ин гран-при аст и камарбанд ва камарбанди ACA. бисёр нигоҳ кунед шумо технолог мебошед партофтед чанд соле ки таҳсил кардед дар федератсияи русия ҳама ба як тараф гузоштеду гуфтед ки варзиш ин интихоби ман аст. метавонед барои мо гӯед ки барои як муҳориба варзишгари ММА чӣ қадар маблағ мегирад? ман на танҳо як донишгоҳ хатм кардам. ман бо дуюм образование гем боз як маълумот дигар аст. дар тоҷикистон нав хатм кардам молия ва қарз. барои ҳамон оз мо диплом шуда дорем. ду маълумоти олӣ як тараф гузошта шуд барои варзиш. чӣ қадар маблағ аст барои як муҳориба? маблағ хеле гирем аввал чӣ хеле ки мо дохил шудем ба ин ширкат минимум максимум бале мо дар уҷа барои маблағш ки кам ки буд мисол зиндагӣ кардан дар кор шумо оиладор фарзанд дигар бале мо аз ҳамин сабаби ки якумин бор мо ба ҳамин ширкат шартнома имзо кардем. дар ӯ шартномае ки ба мо пул медоданд даже барои подготовкаи мо барои намерасон бисёр кам буд. ба ҳамон хотир мо ба ин нигоҳ накарда хай ҳастанд бародарое ки мо дастгирӣ мекунам. мақсад ҳамон соли якуме ки ман дар ярослав баромад мекардам мо как раз бо бародар раҷабали баёнов ки шинос шудем. вақте ки буд ки ман бояд варзиша мемондум айпай зиндагӣ мешидам. ба ҳамон хотир ҳам бародар хай сабаб шуд ки мо ҳами варзишда мондем ба хотире ки вай гуфт ки чизе ки аз дасти мо меояд мо дастгирӣ мекунем шуморо шумо ҳам варзиша барое ки дар мо шояд дидан ояндаи моро дар варзиш. ба ҳамон хотир ӯ касо то ҳозир ҳақиқати мо асlan аз соли 2015 то имрӯз нагузоштанд ки мо риштаи варзишро баҳс кунем. то ҳозир хай дастгирӣ мон мекунам. бисёр хуб. ман ба саволи худ рости гап ҷавоб нагирифтем. масъалаи молӣ ҳамин якумин шартномае ки мо имзо кардем аз 1000 плюси $1000 буд ки америкоӣ. баъд ҳар бой бо $1000 хуш мешид мисол контракт хешид. яъне ки дар як муш мо $2-3,000 даромад дорем. бале моҳда не ҳар як бойда ҳар як бойда бо бои хушрӯгзаронӣ мақсад ҳастанд ки бонус метиҳанд. бонус гирем боз дастрочный бой боша $5000 бои вечер боша $50000. соли 2018 якумин бой года шуд ки моро $50000 доданд ва дуюмиш ки бо ҳамон бонус вечер ки доданд $50000.
ҳамчун муҳорибаи ҳамун шом бале шом беҳтарин. бисёр хуб. Падару модаратонро пеш аз муҳорибаатон мегӯяд ки тамошо кунанд, огоҳ мекунед ё ин ки не? Чунки ман яке аз мусоҳибаи шумо тамошо кардам ки модаратон мегӯяд ки умуман ман намехоҳам муҳорибаи азамро тамошо кунам. ростӣ вақте ки ҳамин муҳориба сар мешавад модари ман камнакак масъалаи саломатиш хуб нест, ҳаракат мекунанд ки нагӯен дар ҳама ҷо овоза ки ҳаст ҳама мегӯянд рӯзи тамошо мекунанд, не ки таи хонадам духтуро хати. яъне ки ҳар вақте ки модари шумо муҳорибаи шуморо тамошо мекунад дар он ҷо ёрии таъҷили ҳаст. фишораш баланд мешавад доим. хай модареро дигар гуфта нашавад ки акнун биёед ҳарф мезанем оиди Раҷабалӣ Баёнов. барои ман мукаммал фаҳмонед ки Раҷабалӣ Баёнов ин кас мураббии шумо дар ММА ҳастанд, промоутер мегӯянд дар шумо ё агент мегӯянд, чӣ мегӯянд? Чӣ гуна аст ин чиз? рости Раҷабалӣ Баёнов барои мо пеш аз ҳама бародар аст, ба хотире ки мо бисёр рафту омад дорем, нон намак мехӯрем, барои ма бисёртар бародар ҳисоб мехӯрад. баъд далши хеб гирем, ҳам мураббӣ ҳаст, ҳам менеҷер ҳаст, бигем ҳам наставник бигем по жизни аст. умуман ман то ҷое ки медонам ва мебинам, Раҷабалӣ Баёнов яке аз нафароне ҳастанд ки бисёрам махсусан барои риштаи варзиши ММА бисёр кӯшишҳо мекунанд, бисёр дастгириҳо мекунанд. аз соли 2017 то имрӯз ҳамаи риштаи варзиш ӯзигем ҳамаи қапидаги бисёр касо буданд дар варзиш, не ки то ҷое оварда натонистанд, ба хотире ки ин дастаҷамъӣ аст. ин кас ба хотири варзишгаро мақсад фарзандои худша мемонад, мисол меравад қадимо дар зиборҳо дар тамринҳо ҳастанд, ба ҳамон хотир шояд баракати ҳамон корҳое ки мисол сидқан дар варзиш ки чӣ мекунанд, аз ҳамин ҳисоб варзиши ММА Тоҷикистон гем яке аз дараҷаҳои беҳтаринро ишғол мекунад, ба хотире ки мо ҳозир варзишгарои дорем дар UFC, барое ки набуд варзишгаре ки мо дар UFC, дар Беллатор ҳам дорем, дар ACI, дар дигар лигаҳо ҳама ҷо дида мешавад ки точка баромад мекунад. Раҷабалӣ Баёнов яке аз нафароне ҳастанд ки бевосита дастгирии зиёд менамоянд ин нави варзиш. умуман рӯзи маъмулии шумо чӣ гуна мегузарад? Як рӯзи шумо реҷа чӣ гуна? реҷа агар вақти подготовка бошад, мисол мо ду вақт тамрин дорем, саҳару дига, байни тамринҳо мо 2-3 соат бояд хоб равем барои восстановление. зал хона мехез. баъд аз агар тамрин межсезонӣ бошад, агар хай саҳар соатҳои 12 мехезӣ, барвақт мехезӣ. беҳтарин реҷа рости. ман ҳам дорам ин чунин реҷа. саҳар барвақт соатҳои 12 мехезӣ. хай инҷа файруд мекунанд, унҷа файруд мекунанд. меҳмонӣ аз меҳмонӣ парҳез чӣ гуна аст? Парҳез фақат пеш аз муҳориба аст. барое ки мо ба хотире ки дар 13 кило вазн ганият мекунем, барое ки вазни ман 70 кило аст, дар мусобиқа мо бояд 57 кило нишон диҳем. ба ҳамон хотир мо дар 2 ҳафта бояд 13 килоро
нест кунем. чӣ мехоҳед 13 кило барои нест кардан? Ака белкови диета ҳастай нафси хита мезани ки мисол чизои лишнаха чизе ки дар ҳамон диета ҳаст бояд ҳамин чизро истеъмол кунӣ. бисёр хуб. Белок зиёдтар хӯрдан накор. шумо клуби аҳмадро муаррифӣ мекунед. Бале, аҳмад тоҷикистон. бале. дар ин клуб чанд варзишгари тоҷик ба варзиши касбӣ машғул ҳастанд? ба қарибӣ мо ҳамчун директори клуби Аҳмад Тоҷикистон моро эълон кардан. шумо интихоб шуд. беҳтаре. интихоб Яъне ки кардан. шумо айни замон директори ин клуб дар тоҷикистон ҳастед. Бале. Дар клуби мо 50 то 60 та варзишгари синни хурдсоли аз синни 5 сола то синни 16-17 сола хурдсола. Бо ай калонҳо бигем ай синни 18 сола то 30-35 сола масад бо 70-80 та варзишгаре ки стабилна бигем машқ мекунанд. Профессионални варзишгаро бигем як 15 та аст. масалан дигар клубҳо ҳам дар тоҷикистон аст, дуруст? Бале, бале, бисёр астанд. клуби аҳмад чӣ фарқият дорад, чӣ афзалият дорад аз дигар клубҳо? Ман хиёл мекунам ки дар ҳамин клуби мо зиёдтар аст варзишгарое ки профессионалӣ баромад мекунанд. Фарқиятшо дар ҳамин мебинам. яъне ки нафароне ки Бисёртар ҳирфаӣ ҳастанд, ҳастанд, баъд чемпионҳо ҳам зиёд. Бале, бале, чемпионҳо ҳам зиёд ҳастанд, варзишгарои профессионалӣ ки баромад мекунанд, действующие бойцое ки Бале. ҳастанд, зиёдтар ҳастанд. яке аз сабабош. Бале. бале, бисёр хуб. нигоҳ кунед, оиди нави варзиши ММА чанд соли охир дар Тоҷикистон ин нави варзиш бениҳоят рушд карда истода. ҳамин дурнамо ва ояндаи ин намуди варзишро ҳамчун варзишгар чӣ гуна шумо арзёбӣ мекунед? ба қарибӣ бо як бародар ҳамсуҳбат шудем ростига оиди ҳамин варзишҳои Тоҷикистон. Хуш. яке аз мусобиқаҳои беҳтарине ки дар Тоҷикистон гузашт ҷудо ҷудо буд. беҳтарин буд. барое ки қариб таи $2 миллион расход кардагӣ буданд дар ҳамуҷа. мусобиқа дар дараҷаи олӣ гузашт. дар ҳақиқат ягон хел бигем ягон савол нест. не ки мо дар ҳамуҷа гуфтем ки агар ҳамин 1% ки дар ҳамуҷа расход шудагӣ буд, Хуш. 1% мо дар ҳамин муҳорибаи омехта агар сарф мекарданд, мақсади мо ҳардуш як чиз парчам бардоштан аст. Хеласа парчами Тоҷикистона бардоштан аст. Чӣ дар зудо бошад, чӣ бокс бошад, чӣ карате, чӣ гӯштин бошад, чӣ муҳорибаи омехта, мақсади мо ҳамаш як аст. мо ҳамчун намояндаи ҳамин нави варзиш. ҳамин нави варзиш мо бояд дардмона бигем. На ин ки 100%. дард, мо бояд ҳамин камбудиҳое ки дар ҳамин аст, ма бояд бигум. 100%. мақсад дигару дигарш парвош надорад. ба хотире ки мисол ай мо муҳорибаи омехта и ғайрикасбӣ меган, Бале. ба ҳамон хотир мегавзе камакак дар Тоҷикистон мисол дастгириҳош камтар ҳастанд. бо баъзеҳо мегӯянд ки олимпийский нестай мисол. не ки мақсади мо як ҳаст ку. бале. мақсади мо парчам бардоштан аст. ҳам хеласа мақсад Доғистон ҳам мегирем 1 миллион аҳолӣ надорад. ҳабиб, ислам, дигар варзишгарошон чемпион доранд, ба ҳамон хотир Доғистон ҳам мешиносанд. ҳам хеласа дуруст. ё ин ки Чечня чемпиони UFC ҳам доранд, чемпиони Bellator ҳам доранд, дигар организатсиё. дар ҳамон организатсиёи мо агар мо якта чемпиони UFC дошта бошем, ай Тоҷикистон нигоҳ ки Тоҷикистон уже муаррифӣ мекунад. шумо мехоҳед ки маблағгузорӣ зиёдтар шавад. агар ҳамин 1% маблағгузорӣ ки агар бошад, барое ки ин намуди варзиш яке аз варзишҳое аст ки ба суръати баланд рушд карда истодааст ва тамошобинош бисёр ҳастанд. ба ҳамон хотир агар мо ози ҳаракат кунем якта чемпиони UFC дошта бошем, хоҳиш мекунам ай бародарое ки мисол чихел ма барои худам хоҳиш намекунам, барое ки худо ба шукр мисол мо дар ту дараҷае ҳаст, зиндаги мо хуб ҳаст. ҳастанд варзишгарое ки маршрутка пулӣ надоранд. ман не президенти клуби Аҳмад ки ҳастам, ман медонам камбудиҳое ки дар ҳамон толори варзишии мо ҳастанд, варзишгарое ки ҳастанд, ман худам шахсан шоҳид ҳастам ки маршрутка пулӣ надоранд. ҳастанд ки ай ноҳияи Ленский ба велосипед меёнд машқа. ҳамин ҷавонҳоро мо бояд чикор кунем? Бояд дастгирӣ кунем. бояд мо ҳамин шаҳрвандое ки мисол мо ҳастай соҳибкорое ки ҳастанд, ҳамин чизро камтар агар дастгирӣ кунанд, агар дастгирӣ набошад намешавад. ба ҳамон хотир варзишгар бо бесарпараст варзишгар наметавонад шидан. Ба ҳамон хотир ман ҳамчун директори клуб ҳамин камбудиҳое ки дидестам ки ҳам камбудиҳое ки дар ман буд, ман гузаштам омадам то дараҷае омадагим, ҳамон камбудиҳоро мо бояд ислоҳ кунем. барое ки ақаллан як чемпиони Тоҷикистон дар UFC дошта бошем ё дар Bellator, дар дигар ҷо. бисёри варзишгарон ягон нафарро дар
اینستاگرام صفحه خود میگن که بیا موریبا میکنیم دیگر و دیگر دعوت میکنن یا خودشون میگن که من با فلان نفر میخوام که موریبا کنم. شما برای چی شما اهمیت دادم این کارو اینقدر نمیکنید؟ نه راست گپ ورزش این عمری کوتاه که دارد شخصا ما حرکت میکنم که نام خدمت با نیکی بمونم. شاعر یک مصرع شعر دارد نام خویشتن در سنگ خارا شرط نیست زنده آن نامی که در دلهای مردم جا شده است. ما باید نامهای خودمون در سنگهای خارا و در دیگه جا باید ننویسیم خودمون ننویسیم باید نامهای ما رو در هر یک دلهای هر یک شهروند هر یک شخص چون باید در دلهایشون باید به اون خاطر ما بسیارتر حرکت میکنیم که نام خود را به نیکی بگذارم برای که این عمری ورزش کوتاه است بهت کوتاه است مرا به نیکی باید یاد کنم به نیکی باید بشناسنده به اون خاطر ما حرکت میکنم خیلی خیلی که از با زبانی کوچکی میگن خیب خیلی چیزا با بسیارتر حرکت نمیکنم. بسیار خوب. این میدونید از چی شهادت میدید؟ پیش از همه از اون شهادت میدید که شما دانش دارید شما اخلاق زکاوت دارید. انسان رو بسیار انسانا با چی فرق کنند میگن که با مدنیت بودن یگان وقت از مود نمیره. از همه چیز خوبی با مدنیت و با فرهنگ با دانش و با عقل بودن است. Assalomu alaykum Boris. Mumkin bosh Max. بله بله. имзои худро мегузоштед? Марҳамат. Кай? Концерти навбатӣ? Не, рӯзҳои концерти шуморо мо медонем. Пас кай клипи нав мебарояд? Не, дар бораи клип ҳам мо медонем. Вай ба наздик мебарояд, дуруст? Пас чӣ? Кай тарафаи нави оператори мобилии Анор мебарояд? ма аз ҳамин рӯз шумо метавонед ки ба тарофаи нави Dior Ultra аз Anor пайваст шавед. 30,000 мегабайт интернети рӯзона, 35,000 мегабайт интернети шабона, 1000 дақиқа ба дигар шабакаҳои мобилӣ ва 50 SMS. Нархи ҳамаи он 65 сомонӣ дар як моҳ. нақшаҳои 5 солаатонро барои мо мухлисонатон гуфта метавонед ки чӣ аст? мо агар мақсадмона агар дар моли дунё кунем агар моли дунёи мо мегирезад ба ҳам хотир мақсади мо бисёртар парчам бардоштан аст камарбанд овардан аст. баъд ман ҳамчун директори клуб ман мехоҳам ки баъди варзиш бо ҳамон варзишгарое ки мисол шарту шароите ки надоштанд мо худмон ҳам чизе ки мо худмон гузаштагем ман ба чӣ хотир ман касби технолога интихоб накардам мисол дар оянда ба хотире ки ман дар варзиш ки ҳастам ҳамон камбудиҳое ки дар варзиш дидагиам ман худам медонам чӣ пастию баландиҳое ки дорад. ман мехоҳам ки дар самти ҳамин варзиш ягон чизе худро бигузоранда мақсад ҳамон камбудиҳое ки мо худмон гузаштем ҳамон камбудиҳо бояд набошад мо ҳамон камбудиҳоро бояд ислоҳ кунем. ба ҳамон хотир дар оянда ҳамин хеле фикрҳо ҳаст ки мақсад ҳамин варзиши тоҷикистон ҳамин самти мориба омехта шуд дар дараҷаи аввал бурда расонем. гӯш кунед пеши ҳамин спортсмен шидантон ман як чиз гуфтаниям бояд шумо инсони хуб шавед ҳам хел аста шумо агар ҳам чемпион шавед ҳам тарбияи хуб надошта бошед чӣ мегӯям мега ки як варзишгари бетарбия. мо вақте мебироем бояд хеле барои биброем пул коркунем ягон барои зиндагӣ бояд аввал ин набоша сен аввал сен барои парчам бардошан мо фигураем мақсад мо мебироем парчам қад тоҷикистон. мо блиц саволҳо дорем ман зуд барои шумо савол медиҳам шумо зуд ҷавоб медиҳед фикр кардану ҷумлаи дароз дар кор нест. рафтем ду муорибаи хуби шумо соли 2018 2023 ду варзишгар дар самти MMA дар тоҷикистон ки барои шумо писанд аст. Сарвар лоиқ. ду варзишгари гӯштингире ки барои шумо писанд аст. Устопирион. бисёр хуб. ду варзишгари футбол. футбол тамошо намекунам. бисёр хуб. ду варзишгари бокс. мавзуна чорефа мешиносам. ду мураббӣ дар самти MMA ки барои шумо писанд аст. фарқ надорад аз тоҷикистон берун аз он. бале. раҷабали баёнов устод Хакиров. ду хӯроки дӯстдоштаи шумо. манту ош. ду нӯшокии дӯстдоштаи шумо. оби бегаз. ду номи зарба дар MMA. ҷеб снизу. ман ташаккур мегӯям барои шумо. имрӯз дар меҳмонии мо шумо Азам Ғафоров буданд чемпиони WFCA чемпиони клуби Аҳмад чемпиони ACA ва ман дар оянда дорам ки чемпиони мутлақи ACA ҳам мешавед. мо 1 миллион намроҳ тақсим мекунем. ин шӯхӣ аст албатта. ман пеш аз ҳама дар охир барои шумо муваффақият гуфтани ҳастам ва пеш аз ҳама мегӯям ки
шумо на танҳо варзишгар, балки як шахси донишманд, шахси дурбин, шахси дурандеш, шахси оқил ҳастед. Ин бисёр аз ҳама чизи муҳим аст ва хеле гуфтед ки шуморо директори клуби Аҳмад мондан. Ин чиз бесабаб нест. Бояд ҳатман чунин нафаронро директору нафароне монанд ки барои насли наврас, барои варзишгароне ки айни замон ҷавононе ҳастанд ки нобаст аз оне ки ҷавон ҳастанд дигар шахси оқил метавонад аз қафои худ бисёр нафаронро барад ва онҳоро бешубҳа барои дуруст барад, чемпионҳои зиёд тайёр кунад ва онҳо муваффақ шаванд. Ман ташаккур мегӯям барои чунин суҳбати самимӣ, барои чунин суҳбати озод ва имрӯз ман шуморо умуман аз дигар тараф шинохтам. Умуман аз дигар тараф рости гап ман вақте ки дар телевизор медидем ё ин ки дар YouTube тамошо мекардем муҳорибаи шуморо, ман фикр мекардам ки ҳозир мебиёед дар ин ҷо мо суҳбат мекунем, лекин ин суҳбат рости гап воқеан ҳам суҳбати афзалиятнок, суҳбати фарқкунанда буд. Ман ташаккур мегӯям барои шумо, барои як ҷон маънӣ, барои самимият пеш ҳастам. ора миннатдор аз шумо ки моро имрӯз таклиф кардем дар ин ҷо. Ба мо хотир мегӯям ки вақт нишон медиҳад ки будан шавад. Ба мо хотир вақт иншалло ки мо ҳамхеле дӯстии мо то охир бошад. Иншалло мо вақт нишон медиҳад ки будани мора. Ташаккури зиёд мегӯям. Дар меҳмонии мо Азам Ғафоров, номан ҳастам ман Борис Усмонов. Во мехӯрем ҳафтаи оянда. Хайр.